Ин хел бошад, мегар падар, давлату сарват, ҷоҳу ҷалол, тахту бахтат аз худат. Ҳамин канизи охироне ки асираи шумо афтода ва шумо ба асир афтодаед, ба ихтиёри ман според. Падар раҳгум мезанад аз ин хоҳиши фарзанд. Вақте ки бори аввал худи ман ин даҳшатро шунидам, не, нашунидам, хондам. Яъне ин даҳшат сарчашмаи китобӣ дорад ва дар ниҳоди ман хоҳише пайдо шуд, ки инро аниқ кунам. Наход писар барои зан шуда сабаби марги падар гардад. Ва замони ҷавониҳои мо аҷаб як замоне буд, гарчанде ки дар қиёси имрӯз шароиту имконияти олии зиндагӣ набуд, вале одоб, ахлоқ, интизом риоя мешуд ва аз ҳама муҳимаш мо ҷавонон, яъне 40 сол муқаддам, вақте ки ба ин андеша сари ба сар омадам, ман ҳамагӣ домани 30 сол умр доштам, яъне 40 сол муқаддам, ва хоҳише дар ниҳодам пайдо шуд, ки бояд ба ҳамон мавзеъ, яъне ба Қрим сафар кунам ва заминаи аслии ин даҳшатро пайдо карда ба хулосае биёям, ки одам ҳақиқатан ҳам чунин рафтор карда метавонад. Яъне аз ҳама пеш ҳамин ки наход писар тавониста бошад, ки маъшуқа ё зани падарро дӯст дорад ва сабаби марги падар гардад. Ва дар он мавзеи овозадор, ки 1000 сол муқаддам зери тасарруфи ҳукумати форсу тоҷик қарор дошт, то алҳол мавзеъҳои истироҳатии ҳокимони мо, султонҳои ин кишвар ва салтанатдорони овозадори форсу тоҷик ба осорхона табдил ёфтаанд ва осоишгоҳи онҳо, истироҳатгоҳҳояшонро чун осорхона нигаҳдорӣ мекунанд. Ва ҳақиқатан ҳам омӯхтам, дидам ва ба мардуми бумӣ ҳамсӯҳбат гашта заминаи воқеии ин ривояти китобатшударо пайдо кардам. Ҳокими мутлақи ҳамон мавзеъ, ки баъди шикасти салтанати форсу тоҷик сари қудрат омадан, аслан мардуми туркнажод даҳшатҳои бисёреро ба сари мардум ҳам бор карданд ва дар ҳарамгоҳи султони ҳамон вақтаи Қрим, ки зодаи Истанбул буда, 300-400 зани зебо нигаҳдорӣ мешудааст, ки дар хизмати султон қарор доштанд ва яке аз асираҳои хешро ҳокими ҳамон замон беш аз тамоми хонумҳои пешини худ ва умуман дарбориён дӯст медорад ва қариб тамоми вақти худро бо ҳамон маъшуқи наваш мегузарондааст ва ҳукуматро ба ихтиёри фарзанди бузургаш додааст, ки ӯ нисбат ба падар боз даҳшатҳои зиёдтареро ба сари мардуми бумӣ бор карда. Ва вақте ки фарзанд дар вақти бозгашт аз як сафари боз кишваркушоиҳои худ ба қароргоҳи падар бармегардаду падар ӯро бо як шаҳну шукӯҳи бисёр олӣ пешвоз гирифта зиёфати шоҳона созмон медиҳад, ки тамоми чеҳраҳои шинохтаи замон он ҷо гирд меоянд ва бо ифтихор вақти шодбош гуфтани фарзанд иброз медорад, ки писарам, он коре ту пеш гирифтӣ, ки орзуи азалии мо ва авлоду аҷдоди мо буд ва барои ҳамин ман ин лаҳза омодаам, ки тамоми давлату сарват, тамоми боигарии худ, тахту кушкро ҳам ба ихтиёри ту биспорам ва хоҳиши олитаринатро ин лаҳза иҷро карда бошам. Ва писар бо як ғурури хоса ба майдон мебарояду ҷониби падар даст афшонда иброз медорад, ки падар, аз гуфтаи худ пушаймон намешавӣ. Ва падар иброз медорад, ки ман аз доштани чунин фарзанд ифтихор мекунам Ва хоҳишу илтимоси онро ба ҷо овардан боиси ифтихори ман аст. Ин хел бошад, мегӯяд падар, давлату сарват, ҷоҳу ҷалол, тахту бахтат аз худат. Ҳамин канизи охироне ки асираи шумо афтода ва шумо ба асир афтодаед, ба ихтиёри ман супоред. Падар раҳгум мезанад аз ин хоҳиши фарзанд ва ӯ ки ҳақиқатан ҳам ин канизакро бениҳоят сахт дӯст медоштааст ва чӣ тавре ки дар ҳамон китоб иброз медорад котиб, аз ҷон ҳатто зиёдтар ва барои ӯ тайёр будааст ки ҳақиқатан ҳам ҳамаро қурбон кунад. Вале вақте ки чун мард ӯ дар ин ҷо қавл медиҳад ки тамоми хоҳишҳои фарзандро иҷро мекунад, ӯ бояд рӯёрӯи мардум, аҳли дарбор ва шахсиятҳои эътирофшудаи замон аз суханаш барнагардад ва ба ҳар ҳол ғурури дар ниҳодаш ба туғён омада ва шикастро дар хеш мешиканад ва бо сари баланд иброз медорад ки писарам, он чи ту хостӣ ба ту мебахшам. Вале аввалан ин салтанат, ин лаҳзаи шукӯҳи ғалаба, шаҳди онро якҷоя пушти сар мекунем ва баъд маслиҳат пеш меорем. Ва боз базми шоҳона идома меёбад ва баъде ки ҷамъбаст мешавад, ҳар кас ба ҷои худ рафтанӣ мешавад ва писар ба падараш ёдовар мешавад ки падар, ал ваъдаву дай, майлаш рафте, мегӯяд ва мераванд ба ҳамун хилватгоҳи канизак. Ва вақте ки аз дар ворид мешаванд, ӯ ҳам одами оддӣ набудааст. Вақте ки ӯ шоҳи замонро асири худ мекунад, хоҳу нохоҳ рӯҳи ӯро ҳам дарк менамояд ва вақте ки қадам ба ҳарамгоҳи ӯ мегузоранд, ӯ ҳам дӯст медоштааст шоҳро. Ҳис мекунанд ки даҳшате ба сари ҳоким пеш омада ва бе ягон сухан мехезаду мегӯяд ки сарвари сарам, бахту давлатам, ман ба фармони шумо омодаам. Ин тавр бошад, мега, либосатро пӯш, мебироем. Ва ҳамроҳ ба боғ мебароянд ва ба писараш иброз медорад ки писарам, шояд дар сари мастӣ, вақти ғурур, вақти ҷӯшу хурӯши айшу ишрат ногаҳон ҳамин хоҳише ба сари ту заду аз баҳри он гузари ин лаҳза. Мегӯяд: не падар, мову ту лавз кардем, ту ваъда кардӣ, ман бовар кардам, акнун мо бояд иҷро кунем онро. Ва зан мефаҳмад ки гап дар бораи чист ва ба роҳ мебарояд. Оҳиста оҳиста аз ҳамон мавзеи шоҳ ба кӯҳи баланд ки ба баҳри сиёҳ рафта мерасад, оҳиста оҳиста роҳ ба қулла мегиранд. Ва ин низа ки дар чанд соли охири дар дарбори шоҳ будан ҳақиқатан нозпарвар будааст, дар роҳ пойҳояш дардманд мешаванд ва ӯ попӯшиҳояшро кашида ба даст мегираду оҳиста оҳиста дунболи шоҳ ва шоҳзода роҳро идома медиҳанд. Ва тахминан баъди ягон 100-200 қадам мондан аз афташ поҳои нозуки канизак обила мекунанд ки дигар раҳ гаштан имкон надорад ва попӯшиҳоро ҳам ба по карда наметавонад ва маҷбур мешавад ки болои санги лаҳзае таваққуф кунад. Ва шаҳзода бармегардаду ман кӯмак мекунам гуфта дасташро дароз мекунад, вале канизак даст ҷониби султон мебарад ва иброз медорад ки ман аз ишқи худ даст кашиданӣ нестам. Ва мусафед канизакро рӯи даст мебардорад ва ӯ ки бисёр нозуку нафис, ҳақиқатан ҳам зебо будааст, ба шоҳ болу пар ҳам қуввати дармон мебахшад ва онҳо ба роҳ мебароянд. Ва писар аз пушт бо ҳамон хоҳиши пурсӯзи ҷавониш, бо ҳамон муҳаббати ба ҷӯш омадаш, хоҳише дар ниҳодаш ба туғён меояд ки сангеро бардораду пушти сари падар бо санг зада ин зебосанамро соҳиб гардад. Вале бо кадом як андешае боз аз ин фикри худ даст мешӯяду оҳиста оҳиста онҳо ба қулла мебароянд ва он ҷо лаҳзае таваққуф мекунанду шоҳ боз ба шаҳзода муроҷиат мекунад ки Писарам, шояд ин охирин умеди маро ба ман бибахшӣ. Тамоми давлат, сарват, ҷоҳу ҷалол, ҳама боигарии ба ихтиёр доштаамро ба ту мебахшам. Хазинаи подшоҳиро ҳам, тахти шоҳигариро ни ба ту мебахшам. Вале писар розӣ намешавад. Падар, мегӯяд, муроҷиат мекунад шоҳзода, ҳамаи он чизе ваъда кардӣ аз худат, онҳоро ман аз худат ба худат бахшидам. Ягона чизе ки дар ҳузури мардум ба ман ваъда кардӣ, акнун онро ба ман бибахш. Лаҳзае боз ба сукут меравад шоҳ, сар ба зонуи андеша мекашад ва баъди ба хулосае омадан боз бо як вазни бисёр даҳшатангез худро оҳиста оҳиста рост мекунаду ба чашми писар дида медӯзад, мегӯяд: писарам, аз афташ мо дар ин масъала ба як хулоса омада наметавонем. Барои ҳамин бояд мо ин ҷо ягон масъалаи дигареро пеш оварем, ки бе баҳсу мунозира бояд, бе кашмокаш, бе хунрезӣ бояд мо тахти авлодиро ба бегонаҳо насупорем. Писар бо ҳамон ғурури ҷавонӣ рост ба дидаи падар дида медӯзаду мегӯяд: набошад, мо инро дар ҳамин ҷо мо худамонро не, ана ҳамин канизакро ба об мепартоем. Ва гӯё пои шоҳ мешиканад ва оҳиста ӯ ба замин мешинад. Ва баъди лаҳзаи андеша боз ӯ ба по мешавад ва иброз медорад, ки ман розӣ, дигар чорае надоранд, чунки тахти шоҳӣ, давлату сарват, шаъну шукӯҳ ва обрӯи миллат ҳозир ба хулосаи онҳо ба як канизак баста аст. Ва шоҳзода мехоҳад, ки корд мекашад ва мехоҳад, ки сари канизакро бурида бошад, вале падар монеъ мешавад, мегӯяд, ки биё, ӯро ба баҳр мепартоем. Ва ба ин амалӣ кардани ин мақсад шоҳзода боз қадам ба пеш мебардорад, ки канизак ҳарду дасташро ба гардани шоҳ, ба гардани мусафед меафканад, мегӯяд, ки бигзор дидори охиринам низ бояд шоҳ бошад, муҳаббати ман бошад, ишқи ман бошад, ки ман чашмамро рӯёрӯи ҳамин султон кушодам ва бахту давлату сарвату муҳаббатамро низ дар болини ҳамин мусафед пайдо кардам ва маргамро низ мехоҳам бо дасти ин мусафед бинам. Ва мусафед ӯро бо оғӯш мекашад, буса мекунад ва бо оби дида шашқатор ӯро болои сар мебардораду ба баҳр мепартояд, ки ин лаҳза баҳр туғён дошт. Шояд шумо, бинандаи азиз, ягон маротиба туғёни баҳрро дида бошед. Агар надида бошед, шояд дар филмҳо мушоҳида карда бошед, ки тамоми садои атрофашро ғулғулаи туғёни баҳр пахш мекунад. Ва шоҳ бо шоҳзода ҳарчи диққат мекунанд, вале садои ба баҳр афтодани ин канизакро намешунаванд. Лаҳзаи рӯбарӯи ҳамдигар падару писар ба андеша фурӯ мераванд ва баъди чанде писар таклиф мекунад, ки падар, масъалаи баҳснок аз байн рафт, акнун ба қаср бармегардем. Як лаҳзаи дигар сабр кун, мегӯяд падар, ва боз ҷониби баҳр як қадам мезанаду гӯш меандозад, ки шояд канизакаш зинда бошад, муҳаббати охиринаш дар ягон санге, дар ягон дарахте дар монда бошаду ба баҳр наафтида ва ӯро наҷот додан имкон пайдо шавад, даст диҳад. Барои ҳамин аз ин тараф, аз он тараф гӯш меандозад, ки садои ғайри ғулғулаи баҳри ба туғён омада, ки гӯё дарду ғами шоҳро низ ба туғён меовард, дигар чизеро намешунавад. Ва писараш боз такрор мекунад: падар, ба қаср бармегардем. Не, писарам, мегӯяд, ман ҳамин ҷо боз сабр мекунам, ту ба қаср бигард. Ки писарашам сахт мегирад: падар, шуморо тахт интизор аст, шуморо қасри шоҳӣ интизор аст, давлату сарват интизор аст, хазинаи подшоҳӣ интизор аст, домони ҳазор Зебосанами аз дуру наздик ҷамъ омада. Мега, ман ҳамаи онҳоро ба ту бахшидам, ту бояд инсоф мекардӣ ва ҳамин канизакро, ки дар лаҳзаҳои охирин Худованд насиби ман гардонда буд, ба худи ман мебахшидӣ. Ки шоҳзода тан намедиҳад: падар, ин қадар худро дар назди як канизак оҷиз нишон надеҳ, бармегардем ба қаср. Мега, қаср ба ту насиб кунад, писарам, акнун барои ман на қаср дар кор аст, на кушк дар кор аст, на давлату сарват дар кор аст. Ягона чизе, ягона боигарие, ки насиби ман гашта буд дар ҳамин сари пирӣ, ҳамин канизак буд ва онро ҳам аз даст додам. Барои ҳамин дигар ягон умеду орзуе барои ман боқӣ намондааст. Паноҳи ту ба Худо, давлату сарватро, ҳама шаъну шукӯҳро ба ту бахшидам ва ман дунболи ҳамин канизак меравам, мегӯяду бармегардад ҷониби баҳри Сиёҳ ва худро низ дунболи канизак ба баҳр меафканад. Шоҳзода ба ҳар ҳол дилу гурда, иродаташро якҷо карда, як қадам ба ҳамон қулла наздик мешавад, ба ҳамон ҷониби назар меафканад, ки падараш, шоҳи замон, худро дунболи ишқ ба баҳр афканда буд ва рӯ ба ҳамон қисмати оварда, даст ба осмон мебардораду муноҷот мекунад: ё Офаридгори бузург, чунин дили қавии падарро насиби ман гардон, мегӯяду бармегардад ҷониби қасри подшоҳ.